дуруд бар шумо дӯстон бародарони азиз. Бародарони азиз, тӯли чанд қама шава ки дар бораи ҳамин нархномаи чиптаҳои ҳавопаймо видео карагӣ нестам ва мехоҳам ҳаминро сар кунам. хоб, кадом нафароне ки ба Тоҷикистон сафар карданен аз шаҳри Санкт-Петербург, яъне аз шаҳри Санкт-Петербург ба Душанбе аз рӯзи 21 январ сар карда то рӯзи 31 январ, яъне то рӯзи 1 январа нархи чиптаи ҳавопаймо 16200 рубли русӣ. хоб, кадом нафароне ки аз шаҳри Москва ба Тоҷикистон сафар карданен, хоб, аз шаҳри Москва кадом нафароне ки ба Душанбе сафар карданен аз рӯзи 20 сар карда то рӯзи 31, яъне 1 феврал, хоб, нархи чиптаи ҳавопаймо аз 12200 рубл сар мешава ва баландиш то 14200 рубла мерасад. хоб, кадом нафароне ки аз Екатеринбург ба Тоҷикистон сафар карданен, хоб, бародарои азиз, аз Екатеринбург ба Душанбе аз рӯзи 20 январ сар карда то рӯзи 31 январа, нархи чиптаи ҳавопаймо 11300 рубли русӣ. хоб, рӯзи 27 ва 28 каме 26 ва 27 каме нархи чипта қиматтарай. хоб, рӯзи 26 ва 27 12500 рубли русиро ташкил метиҳад. хоб, мегзарем аз тарафи Душанбе ба Санкт-Петербург. хоб, аз Душанбе ба Санкт-Петербург, бародарои азиз, нархи чипта бениҳоят қимат шудагай. аз рӯзи 20 январ сар карда то рӯзи 1 январа ай ҳама билети арзон рӯзи 24 ва рӯзи 27 3200 рубл, 3000 рублам мешавад. аз Душанбе ба Москва бошад, аз рӯзи 20 январ сар карда нархи чипта сар мешавад аз 28000 рубли русӣ. хоб, аз ҳама чиптаи арзонтарин ин рӯзи 29 январай 24000 рубли русӣ. хоб, кадом нафароида ки чиптаи ҳавопаймо дар курай, метавонед дар рақамҳои ватсапи корхонаи мо занг занен. маълумоти пуррара иншаалло кӯшиш мекунем ба шумо расонем. рақамҳои авиакассаи мо дар иҷа мебро.